Ба номи Худованде, ки ҷон офарид, сухан гуфтан дар забон офарид. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Мана имрӯз бо ҳамроҳии акои Абдураҳмон тӯйро бо дараҷаи аъло гузаронидем. Акои Абдураҳмон, аз шумо як суолро пурсидаин будам: шумо минбаъд дар шаҳри Москва кор фаъолият бурданӣ ҳастед? Ассалому алайкум, раҳмат шумо ба баранда, барандаи беҳтарин. Ташаккур. Ҳа, ҳозир дар Москва кору фаъолият ҳаминҷа ба ин минна гуфти рӯсо анамин тарабхона, тарабхонаи Бактрияба Комилҷон Тиллоев, дӯсти наздики мо, ҳаминҷа ба тарабхона кушодагӣ. Ҳаминҷа основной, как бы, дислокация, базаи мо анаминҷа. Баъд Москва, дига шаҳрҳо тӯй мерим, тӯи маъракаоба бо ҳамкорӣ бо студияи Ҷалол, ки как раз мана додаре, ки мо ҳамин тӯи маъракао ба навор мегирад, продюсеро мо Азимҷон Бобоев. Ҳамин одам ҳама гапу корҳое, ки ҳама шароитҳоя муҳайё кара, ҳамин бачаҳо корро ба сифати нағзаш бурдосам, кайф кара кор карасем. Ташаккури зиёд, акои азиз. Ногуфта намонад, ки оё дӯстони азиз дар шаҳри Москва ҷашни арӯсӣ доред, ҷашни зодрӯзӣ доред, барои шумо хизматрасонии студия Ҷалол ва айни ҳол, ки дар шаҳри Москва кор фаъолият бурданӣ ҳастанд ва ташкилоткунандаи ҳамаи маросимҳо дар шаҳри Москва акои Азимҷон, ки метавонед ба он кас занг занед, танҳо рӯзи тӯй ё рӯзи маъракаро бигӯед, боқӣ он кас барои шумо ин рӯзро ҳал мекунанд. Артист, баранда, музикант, ҳама ороишоти тӯйхонаро ба гардани он кас аст. Боқӣ тансиҳату хонобод бошед.